замон дар назди бинои китобхонаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем ва дар дохили бино озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор гашта истодааст ва биёед меравем аз рафти озмун огаҳӣ меёбем. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон тӯли 3 сол мешавад ки баргузор мегардад. озмун бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, бой гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳонӣ маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа, аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зинаҳои таҳсилот, инчунин магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо ва шаҳрвандони кишвар доир мегардад. боимат ва маҳваш хонандаи синфи 5 гимназияи рақамияки шаҳри гулистон мебошам. ман барои иштирок ба ин озмун зиёда аз 700 китоб мутолиа карда, зиёда аз 2000 байт аз худ кардам. ман аз адибони классик ғазалҳо низ мутолиа карда, боз аз худ кардам. гулистони устод Саъди Шерозӣ, бӯстони устод Саъди Шерозӣ ва баҳористони устод Саъди Шерозӣ намунаҳо ва ҳикоятҳо низ аз худ кардам. айни замон шумо ворди бино мегардед, зеро навбати шумо мебошад. хуб ба ҳиссиёт дода нашудед? ҳаяҷон дар шумо ҳаст ё ки не? Не, барои он ки ман бисёр дар чунин озмунҳо иштирок кардам ва ман ҳеҷ вақт ба ҳаяҷон намеафтам. дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст бори чандум аст ки иштирок менамоед? дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст бори дуюм мешавад ки дар ин озмун иштирок мекунам. дар толори дигар монитор гузошта шудааст ки ҳар як иштирокчӣ метавонанд иштироки рақибони худро бинанд ва бевосита ҳар як падару модар баромади фарзандони худро тамошо доранду ҳатто дар телефонҳои худ сабт карда истодаанд. тамошобинони азиз, мо дар назди толори дигар, яъне номинатсияи адабиёти муосир қарор дорем ва хостем фикру андешаҳои иштирокчиёни ин номинатсияро ҳам шунавем. хуб, бо мо бошед. салом Меҳрофарин. салом, ман Қосимова Меҳрофарин, хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 ба номи бобо Раҷабзодаи ҷамоати деҳоти Ёрӣ, шаҳри Панҷакент, вилояти Суғд ва инчунин иштироккунандаи даври 4 озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсия хондан ва аз бар намудани осори муосирони тоҷик. хеле хуб Меҳрофарин, ва мегуфтед ки пеш аз ин ҳам китоб мехондед ё ин ки маҳз барои ин озмун шумо китоб хондед? ман не ин ки барои озмун, балки пеш аз озмун ҳам ман бисёртар ба адабиёт шавқу рағбати зиёд дорам ва пеш аз ин ҳам ман ҳанӯз аз синфи 3 ва 4-хониям ба хондани китобҳои бадеӣ шурӯъ намуда будам ки ин аввалин китобе ки ман мутолиа намудам повести одинаи устод Садриддин Айнӣ мебошад. ҳоло бошад Зулфия аз назди ҳакамон ба берун мебарояд. падару модараш аз баромади Зулфия хеле шуданд. ман Зулфияи Саёд, хонандаи синфи 9 мактаби амагони рақами 9 ба номи Ширинбунёд ноҳияи Рошқалам мебошам. ман дар озмун аз рӯи номинаи хондан ва изод кардани осори адибони бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик иштирок мекунам.
خب زولفیا میگفتید که انمان حسیات شما احساس شما در داخل چگونه بود؟ قبل از به داخل شدن من بسیار هیجان اضطراب داشتم، خیلی ترس داشتم، ولی وقتی که در اومدم گفتم هر چی شد و برآمد کردم. خیلی خرسندم که توانستم به همه سوال‌های آنها جواب دهم و آنها بسیار تعریفم کردم. بسیار خرسند است این هستم. маҳорати иштирокчиёни озмунро аз рӯи номинатсия аъзои ҳакамон аз ҳисоби олимон, адибон ва устодони шинохтаи мамлакат баҳогузорӣ мекунанд. устод мегуфтед ки тайёрии шогирдон яъне иштирокчиён чӣ гуна аст ва ба талаботи озмун ҷавобгӯ ҳаст ё на? албатта ки фарқкунанда аст ва бояд кӯшиш кунанд ки довталабони мо дар асоси низомнома омода шаванд ва ё шеърҳои аз зиёдеро аз бар карданд, аммо дар шарҳ додани асарҳои насрӣ мушкилӣ мекашанд. хоҳиш мекардем ба роҳбарони онҳо ки онҳоро ба ин давраи бисёр шӯҳратёр, давраи янами охирини ҷумҳуриявӣ ки меоранд, кӯшиш кунанд ки бештар ба асарҳои насрӣ рӯ оранд ва дар вақти шарҳ додан шогирдони худро омода кунанд, яъне онҳо суханвару сухандон бошанд. ду рӯз мешавад ки озмун идома дорад ва мехостам бидонам ки дар ин ҷо чӣ қадар дӯстон ё дугонаҳо пайдо кардед? خیلی زیاد. برای آنکه ما در یک جا در یک نومیناسیا یعنی نومیناسیای بچگانه اشتراک می‌ورزیم، خیلی دوستان با هم پیدا کردیم. اولین دوست من این کتاب است، بعداً همسالان خودم. خیلی خوب، تشکر زیاد. تشکر زیاد برای иброҳим хуҷа, салом алейкум. و علیکم السلام. барои тамошобинон худро муаррифӣ мекардед? بله، من رحمان ابراهیم خوجه خواننده صنف 5 لیسه شهریسفر می باشم. دوستدار شعر هستم. شعرهای زیادی را از بر نمودم. پیوسته کتاب مطالعه می نمایم تا از جهان معنوی برخوردار باشم. از این ریاض خواستم در آزمون جمهوریوی فروغی سوپی دانایی کتاب است اشتراک نموده موارد خود را سنجم. من زیاد از 6000 بیت شعر و داستان ها، 150 کتاب، زیاده از 450 حکایه و افسانه ها را از یاد کردم. тамошобинони азиз, ин рӯзи дуввум мебошад ки озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор мегардад ва айни замон ҷамъбаст гардид ва фарду аз рафти озмун ҳамкоронамон ба шумо маълумоти бештар медиҳанд. хайр.